варзиш дар баробари таъсири мусбат доштан ба саломатӣ ва инкишофи зеҳнияту андеша мисли дигар омилу арзишҳо метавонад муаррифгари миллату халқият дар арсаи байналмилалӣ бошад. боисни хушнудист ки имрӯзҳо ҷавонони зиёде бо иштирок дар мусобиқоти гуногуни варзишӣ дар хориҷи кишвар тоҷикистонро муаррифӣ карданду бо ба даст овардани муваффақият парчами онро борҳо боло бардоштаанд. амиршоҳ каримов ин ҷавони тоҷик тӯли бештар аз 10 сол аст ки дар федератсияи карате ва шинкиёкуншикаи шаҳри благовешенский вилояти амури федератсияи Россия ба ҳайси устоди варзиш фаъолият дораду ба ҷавонону наврасон нозукиҳои ин намуди нави варзишро меомӯзад. Киокушинкай, номи каратема, вақте ки Масутацу Аяма, создатель вид Киокушинкай, устоде ки ҳами вида офарид, номи вай Масутацу Аяма буд, вай офарид Киокушинкай кан буда карате до, номи колония ҳами вид. Ба баъди и дута организация шид, ята кан, ята шин, мо организацияи шинем. Шин Киокушин, маънои и переводи и нови Киокушинкай. аз барои ҳамин навъ баъди тамринҳои пайдарпай ва омӯхтани тамоми усулҳои ин намуди варзиш амиршод борҳо дар мусобиқоти вилояти амур ва минтақаҳои гуногуни федератсияи Россия дар чемпионатҳои сатҳи байналмилалӣ дошта ширкат намудаасту сазовори ифтихорному мукофот гардида унвони чемпиониро низ ба даст овардааст. ба хотири музаффарияти ин ҷавонмарди тоҷик борҳо дар радифи парчамҳои халқиятҳои дигар парчами миллии Тоҷикистон низ парафшон гардидааст. аз соли 1998 дар Амурская област шаҳри Благовешенск кор мекунем. аз соли 99 дар спорткомитети Амурской област город Благовешенск шаҳри Благовешенск Амурской област машқ мекунем. аз соли 2007 ма дар шаҳри Япония дар чорни пояс первый дан сдават кардагем ки и пояс дар фаҳмоиши машқи мо одамое мегиранд вақте ки чемпион мешаванд, масалан чемпиони Россия, чемпиони Сибир, Дальний Восток, ино ҳам мегиранд пояси сиёҳ, чорни пояс первый дан, ҳам баъди и кандидат мастер спорт. мо аз соли 2007 дар шаҳри Благовешенск ду зали калонтарини ба Киокушинкай дорем, машқ метем, ҳам бачаҳои тоҷик ҳастанд, ҳам одамое ки дар таҳшини ҳами шаҳр ҳастанд, машқ метем. ба ҳамин ҳаёт кор мекунем ки барои номи ватан ва номи миллата бардорем. дар Дальний Востоки шаҳри дуртарини Россия ҳисоб мешавад, бисёр вақт байрақи мо намехеза. аз барои ҳамин мо ҳамавақт фикр мекунем, мақсади ма ҳамия ки фақат байрақи моро бардоштан барои миллати тоҷика нишон додан. мақсади мо ҳамия. баъд дар ду зали калонтарине ки ман машқ метам, инаи мурид ученикои ман машқ кардесиян, ино шогирдо, ино барои теории чемпионати Сибир Дальний Восток и дар Дальний Восток як баландтарин соревнование калоне ки бачаҳо бояд машқ кунанд. зинаи баланди мусобиқа аст. бале. имрӯз амиршоҳ каримов ба як устоди бо маҳорату таҷрибадор ва сахтгиру чашмикордон табдил ёфтааст. ин аст ки ҷавонону наврасони зиёд ба суроғаш меоянду мехоҳанд аъзои ин федератсия гардида тамоми усулҳои хоси варзиши карате ва шинкиёкуншикайро аз ӯ омӯзанд. Амиршо я знаю уже более 10 лет, как хорошего друга, товарища. Он также... ман бо амиршоҳ бештар аз 10 сол аст ки робитаи дӯстиву ҳамкорӣ дорам ва ӯро ба хубӣ мешиносам.
аз соли 1999 ҳамчун устоди варзиш дар федератсияи карате ва шинкиёкуншикаи шаҳри Благовещенски, Федератсияи Россия кор карда истодааст. Амиршо дар бисёр мусобиқоти варзишӣ иштирок карда сазовори ҷойҳои аввал гардидааст. аз ҷумла дар чемпионати Россия оид ба карате шинкиёкуншикай ширкат дошт. хурсандиовар он аст ки имрӯзҳо бачаҳо аз ҷумла наврасони зиёд пеши ӯ бисёр меоянд ва ӯ ҳамчун мураббии сахтгир ва кордон ба онҳо кӯмак мекунад. дар шаҳри Благовещенск ман ҷавонони зиёдеро мешиносам ки ҳар кадомашон касбҳои гуногунро интихоб карданду ба ҳар самт рафтанд. аммо Амиршо аз рӯзи аввал ба ин ҷо омадан соҳаи варзишро интихоб карду то имрӯз бо ҷасорати зиёд кӯшиш мекунад ва хушбахтона аллакай муваффақияти зиёд ба даст овардааст. ман боварӣ дорам ки ӯро боз ҳам комёбиҳои хубтаре дар пеш аст, зеро шабрӯз машқ мекунаду қувва меозмояд. ин албатта боиси ибрат аст. боиси ифтихор аст ки як ҷавони тоҷик тавонистааст дар ин минтақаи шарқи дур бо маҳорату ҷасорати варзишии худ миёни халқиятҳои дигар миллати хешро муаррифӣ карда бошаду ба ин васила соҳиби обрӯ бигардад. имрӯз ӯ кӯшиш дорад дар байни шогирдонаш ҷавонону наврасони тоҷик ки дар шаҳри Благовещенск кору зиндагӣ мекунанд зиёд бошаду иштирокашон дар мусобиқоти миллию байналмилалӣ боз ҳам бештар бигардад. 11 ҷавон писарони тоҷик ҳастанд. якташ Бахтиёр Элмуродов шидагиай ва Санат Элмуродов ва ё шидагиян чемпиони област ва ё чемпиони области Благовещен ва ё муридои ма ҳастанд, ученикои ма ҳастанд. баъди ин Шабуддинов Заир, ин чанд бор чемпиони ами шаҳри Благовещенси, чемпиони Сибир, Дальний Восток шидагиай. Онҳорам шогирдои ман ҳастанд аз миллати тоҷики. мо ҳамон вақте ки байрақи миллати тоҷика мебардоштем, албатта губернатор, мери шаҳр мепурсиданд, мегуфтанд соз шумо чӣ ба ин дараҷа расиде? ҳамаи дараҷаҳо расидани мо айрӯи кӯшиш карданай. ин види мо нангу номуси тоҷикона, ин види киёкушункаи мо види вазвинтаринай. барои чӣ види вазвинтаринай? дар тамоми ҷаҳон вақте ки эмадин каадин одамое ки ба бой бесправила меган баромад мекунанд, оно аксарияти ва ё 80% ай киёкушинкай баромадагиянд, ай види мо. барое ки дар бойои бесправила албатта удари по, удари даст и якум коре ки одама чемпион мекуна ё пеш мебара, амиай выходи ва ё машқи ва ё пештар ами киёкушинкай баромадагиянд. дар ҳақиқат варзиш омили муҳиме ба ҳам овардани халқиятҳои гуногун асту кафили дӯстиву рафоқат миёни онҳо ба шумор меравад. новбаст аз оне ки Амиршо Каримов, ин варзишгари тоҷик дар ин дуриҳои дур фаъолият мекунаду аллакай ҳамчун устоди варзиш ном баровардааст, вале пайваста дар пайи тамрин асту маҳорати касбии худро боз ҳам сайқал медиҳад. умеди ягонааш ин аст ки варзишгарони тоҷик дар ҳама гуна мусобиқоти варзишӣ дастболо шаванду бо шарофати муваффақияташон парчами миллии Тоҷикистон партавафшон шавад. хоҳони мо ҳамун тинҷиву осудагии Тоҷикистон ки имрӯз сарзамини мо хела пештравӣ рафта истааст, хела чизои гуногун барои миллат ва барои фарзанд, барои ҷавону навҷавоно пеш рафта истааст. мо барои ҳамин хушҳолем, сарбаланд ҳастем. исне ки мо дар шаҳрҳои дур ҳастем, мо камтар кӯмак мекунем ки чени худмон ҳеҷ ки нашид 2-3 ҷавон навҷавони тоҷика ба мартабаи баланд хезонем оиди спорти киёкушинкай.